Дуруд ба шумо, дӯстони арҷманд. Барномаи тозанашри «Дунё пур аз ҷавонӣ» аст дар мавзӯи зарурияти омӯзиши илмҳои дақиқ. Ва дӯстони гиромӣ қадр, меҳмонони мо ҳастанд донишҷӯён ва омӯзгорон аз Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Осимӣ. Шуморо хайрамақдам мегӯям. Ташаккур, ки даъвати моро пазируфтед. Чӣ пеш омад, чӣ боис гардид, ки омӯзиши илмҳои дақиқро зарур донистанд? Хуб, зарурияти омӯзиши илмҳои дақиқ, ман фикр мекунам, ки ин бевосита, чӣ хеле ки ҷаноби олӣ, Президенти муҳтарам, Пешвои миллат, Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ дар паёми навбатиашон ба мардуми шарифи Тоҷикистон гуфтанд, зарурияти омӯзиши илмҳои дақиқ ин саривақтӣ аст, чунки техникаву технологияи ҳозиразамонро бе донистани илмҳои дақиқ мо пеш бурда наметавонем. Фанҳои дақиқ ин дар пешбурди, масалан, мо омӯзгорони донишгоҳи техникӣ ки ҳастем ва медонем, дар омӯзиши фанҳои техникӣ бе донистани ин фанҳо ягон пешравӣ дида намешавад. Ва чӣ хеле ки медонем, аз, масалан, Маркази миллии тестӣ дохил мешавад, дар донишгоҳи техникӣ одатан ҳолатҳое мешавад, ки аз сабабе ки мардум, ҷавонон кам ба ин фанҳо диққат медиҳанд, сифати ана ҳамун дохилшавӣ он қадар хуб нест. Ман фикр мекунам, ки агар ҳамин омӯзишро мо аз мактаби миёна дуруст ба роҳ монем, омӯзиши ин фанҳоро дуруст ба роҳ монем, ин хуб мешавад. Чӣ хеле ки таҷрибаҳо нишон медиҳад, дар ҳамон мактаби миёна китобҳое ки ба роҳ монда шуданд ҳозир барои омӯзиш, дар он ҷа пайдарҳамии мавзӯъҳо он қадар хуб нест, чунки агар дар болои ин, яъне, кор кардан дар кор, ина дуруст ба роҳ мондан дар кор, мутахассисон бояд аз болои ин дуруст кор кунанд. Инҷода бояд Вазорати маориф ва илм боз сари ин масъала боз гардад. Ва ман фикр мекунам, ки мо ба муваффақият ноил мешавем, чунки вақте ки ба донишгоҳи мо дохил мешаванд, бевосита дар он ҷа донистани ҳамин фанҳо, ки ин, гӯем, мушкилоти номери рақами як аст, дар ин сурат мо метавонем, ки, масалан, мутахассиси сатҳи ҷаҳонӣ тарбия карда, таълим дода баронем. Омилҳои дигарро шумо дар чӣ мебинед, ҳамчун омӯзгоре, ки имрӯз ба таълими нафароне фаро гирифта шудаед, ки дар воқеъ аллакай бояд мутахассисони оянда дар илмҳои дақиқ бошанд? Суръати инкишофи техника ва технология бори дигар собит сохт, ки барои омӯзиши фанҳои дақиқ дар тамоми ҷаҳони муосир рӯ оварда шавад. Ва ин нуқтаи назар аз тарафи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии Пешвои муаззами миллат, Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар ҷиҳати омӯзиши ин фанҳои риёзӣ, физика, математика ва дар ин замина барои асос гузоштан ба фанҳои дар самтҳои техника ва, яъне, технология омӯзонидашаванда рӯ оварда шуд. Ва пеш аз ҳама пайдевор ё таҳкурсии омӯзиши фанҳои дақиқ дар ҳамбастагӣ бо омӯзгорони мактаби миёна, яъне муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва донишгоҳҳои олии Ҷумҳурии Тоҷикистон як раванди бисёр мураккаберо ба миён мегузорад, ки омодагии онҳоро мо пеш аз ҳама дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дуруст ба роҳ монем. Вобаста ба ин, мову шумо дуруст дар ёд дорем, ки соли 2010 дар Ҷумҳурии Тоҷикистон соли фарҳанги техникӣ эълон гардида буд ва он пояи асосии рушди фанҳои дақиқ дар Ҷумҳурии Тоҷикистонам шуд, ки дар ин замина дар сатҳи кишвар озмунҳои гуногун баргузор гардиданд ва бо як таваҷҷӯҳи зиёде, гӯем, ки хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ барои омӯзиши фанҳои дақиқ рӯй оварданд. Ва хушбахтона, аз нигоҳи нави Президенти кишвар боз 20 соли ояндаи омӯзиши фанҳои дақиқ рӯи кор омад ва Ин ҳар яки моро водор месозад, ки ҷиҳати аз рӯи рисолати омӯзгорӣ бо дарки масъулияти баланд омӯзонидани фанҳои дақиқ кору пешаи худро дуруст ба роҳ монем. Ва мушкилии асосие, ки ҷиҳати омода набудани донишҷӯён ё ин ки хатмкунандагони мактабҳои миёна, ки ба донишгоҳҳо ворид мешаванд, дохил мешаванд ба курси якум, ин пеш аз ҳама заминаи мактабӣ аст равона гардидан. Яъне пешниҳодҳо, дастгириҳо ҳаст, фақат омӯзиш аз рӯи сидқу адолат ва ба пеш гом гузоштан. Албатта, инсон бояд аз рӯи рисолати дар назди як каси дигар адо менамудаи худ бояд фаъолияти худро ба роҳ монад. Рисолати омӯзгорон, яъне тарбияи насли наврас. Бо назардошти ин имрӯз ҷомеа бояд фаъол бошад. Мо ҳам зина ба зина барои омодасозии кадрҳои муҳандисӣ дар донишгоҳ мақсади бисёр амиқу дақиқу чуқур дорем ва бо ин васила, яъне таҳкурсии асосии омӯзиши инҳо риёзиёт, физика, яъне техникаи ҳисоббарор мебошад, яъне компютеру ва дигар технологияи имрӯз дар раванди таълим истифодашаванда. Бо ин мақсад муҳандисе тайёр карда мешавад, ки бо тамоми маънои маҷозиаш ё пуррааш ӯ эҷодкори асил буда метавонад. Ташаккури зиёд. Мирзоализода Қурбон ҳастам, хонандаи литсеи касби техникии сохтмони шаҳри Душанбе. Зарурати илмҳои дақиқ аз худи ҳамон ҷавоне, ки илмомӯз аст, аз ӯ вобастагӣ дорад, ки чӣ қадар илмҳое, ки фанҳои дақиқе ба худ мегирад: химия, физика, биология, аз қабили ин фанҳо. Ҳар як кадоми ин фан бо ҳамдигар робита доранд, алоқамандии зич доранд, ки дар ҷомеае, ки имрӯза ҳаст, ҳар як коргар, ҳар як коргар сохтмончӣ, чӣ сохтмончӣ бошад, чӣ коргари давлат бошад, зарурати илмҳои дақиқ ба ӯ вобаста дорад. Сохтмончӣ, чуноне ки устод қайд кард, геометрия хуб аз худ кард ва тавонист, ки сохтмонро хуб ба роҳ монад, ки мақсад хизмат намояд. Зарурати илмҳои дақиқ аз худи ҳамон ҷавононе, ки вобастагӣ дорад, ки худ кӯшиш мекунанд, лаёқат доранд ва омӯзиши фанҳои ояндаи худро фикр ояндаи худро фикр мекунанд. Фикри ман дар он аст, ки мақсади омӯзиши мо аз фанҳои дақиқ ояндаи неки дурахшон ва муҳандиси ояндаи тоҷик, ки бар халқу миллати худ хизмат кардан ва як техникаи технологияи навгонире ба техника ворид сохтан, ки ба ҷаҳониён маъруф шавад. Мо набояд имрӯз ба айби гуноҳро ба дӯши муаллимон, ки ба дигар соҳа андозем. Ва ман фикр мекунам, ки ин аз хоҳиши худи ҳамон донишҷӯе ҳаст ё ки худи ҳамон хонандае аст, ки аз сидқан хоҳиш дорад. Ҳаст нафарое, ки дар инҷо, масалан, дар донишгоҳи техникӣ умуман таълим мегиранд ва албатта дар ихтирои ягон таҷҳизоти хурд, намедонам, дар пешниҳоди ягон лоиҳаи навтаъсис даст дошта бошанд. Ҳаст аз иштирокчиён? Марҳамат, шумо чӣ ихтироъ карде, чӣ? Масалан, худи ман имсол, ки донишҷӯ ҳастам, дар рисолаи хатмии дипломии худ, яъне ки мавзӯе, ки худам интихоб кардам, имрӯз барои шароит, яъне ки боду ҳавои Душанберо аз ифлосиҳое, ки имрӯз ҳамчун нақлиётчие, ки мебошам, бинобар ҳамин фикру идеяи худро пешниҳод карда истодам ба устодон ва бо кӯмаки онҳо бояд ки мавзӯи худро дар рисолаи дипломии худ пешниҳод намоям. Ин ҳамон техникае аст, ки ба ҳамон буғбарора, ки мошине ҳаст, ки ба ҳар рӯзо, ки мо мебинем, нақлиёти Душанбе рӯз то рӯз зиёд шуда истодааст ва агар як мошинро ҳисоб кунед, дар қариби як сол чӣ қадар осмони Душанберо ифлос мегардонад. Ва мо ана ҳамонро ихтироъ карда истодем, ки яъне ки бояд пешниҳод намоем, ки фоизнокии ҳамон буғе, ки мошин мебарад, ба атмосфераи Душанбе ҷорӣ месозад, ҳамонро мо бояд кам намоем. Вақте ки мо ба донишгоҳ дохил шудем, дар он ҷо бисёртар ба фанҳои дақиқ мо рӯбарӯ шудем. Ва ман фикри шахсии ман ин аст, ки агар мо фанҳои дақиқро дар ин донишгоҳ агар намедонистем, ба ин донишгоҳ мо дохил шуда наметавонистем. Ва зарурати ин фан дар он аст, ки мо агар ин фанро бештар ба ин фан таваҷҷӯҳ зоҳир кунем. Ҳарчи ки дар ҳамчун нақлиётчӣ мо дар оянда метавонем соҳаи хизматрасонии нақлиётиро дар шаҳр, дар ҷумҳурӣ бештар кунем. Ва мо бо устод Шодиев, ки дар ин ҷо ҳузур дорам, мо як маркази рушди логистикӣ, ки дар Тоҷикистон айни ҳол амал дорад, онро низ дар курси дуи рисолаи илмӣ карда будем. Ман Лоиқов Рамазон, донишҷӯи Донишгоҳи миллии техникии Беларус ва Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Сайфиддинович Осимӣ мебошам. Хоб, ин базаи кадрҳои техникӣ албатта дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ин Донишгоҳи техникии Тоҷикистон маҳсуб меёбад, зеро маҳз дар ин ҷо донишҷӯёне таҳсил мекунанд, ки бояд ки забонҳои фанҳои дақиқро пеш аз ҳама аз худ намоянд. На танҳо фанҳои дақиқро, агар мо айни ҳол ба пешравии ҷомеаи имрӯза назар афканем, дар саҳифаҳои интернет ҳам мо маълумотҳои дақиқу пурраро албатта бо забонҳои хориҷӣ, махсусан забонҳои англисӣ ва русӣ, бештар ва муфассалтар, яъне ба даст оварда метавонем. Яъне ман гуфтанӣ ҳастам, ки мо ман ҳамчун донишҷӯ, яъне ки мушоҳида намудам дар байни ҳамсабақони хеш, ки онҳо дорои идеяҳо, дорои идеяҳои гуногуне мебошанд, ки албатта на танҳо барои пешравии Ҷумҳурии Тоҷикистон, балки барои пешравии ҷаҳони имрӯза мусоидат хоҳанд кард. Лекин фақат онҳо як камбудӣ доранд, яъне ҳамон ақидаҳои худро бо забонҳои хориҷӣ баён кунанд ва онҳоро дастгирӣ намоянд. Бинобар ҳамин ман ҳамчун донишҷӯ дар ояндаи наздик, ҳалакае ки донишҷӯи курси якум мебошам ва мехоҳам албатта навгониҳоро дар соҳаи энергетика ба бор орам, чунки ҳадафи чоруми стратегие, ки мо қабул кардем, албатта ҳар як чизро вақте ки мо қабул мекунем ё аз худ мекунем, мехоҳем ба дигарон фаҳмонем, як боис ё ки як сабаб дорад. Яъне 20-солае, ки ҳамчун 20-солаи рушди фанҳои дақиқ аз ҷониби Пешвои миллат ба ҳамагон ки пешниҳод шуд, албатта ин сабаби он аст, ки мо вақте ки ҳадафи чоруми стратегиро қабул намудем, аллакай моро мебояд, ки устуворӣ, яъне сутуни фанҳои дақиқро дар Ҷумҳурии Тоҷикистон боз ҳам мустаҳкамтар намоем. Ман гумон мекунам, ҳоло ҳам кам нестанд устодоне, ки дар воқеъ дар ин самт муваффақиятҳои хеле зиёд доранд. Ва албатта мо тариқи телевизион мешунавем, тариқи барномаҳои онлайнӣ мешунавем, мебинем, ки муваффақиятҳои устодони ин даргоҳ воқеан ҳам дар самти ихтироот, самти пешниҳоди, масалан, лоиҳаҳо, намедонам, рисолаҳои номзадиву дипломиву дигара дигар хеле хеле муваффақ аст баробари дигар донишгоҳҳое, ки дар кишвар фаъол ҳастанд. Албатта, зеро мо ба наздикӣ 30-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистонро, яъне, ҷашн мегирем. Яъне мо аллакай 30 сол мешавад, ки ба пеш рафта истодаем. Ман қариб 50 сол аст, ки дар ин донишгоҳ аз фанни физика дарс мегӯям. Аз баромади ҳамин устодону ва донишҷӯён хеле хушнуд шудам, ки онҳо ҳамин ба фанни дақиқ бисёр аҳамият медоданд. Ин хуб аст. Баъди баъзе гуфтаҳо шунидам, ки пайдарпайии мавзӯъҳо дар мактабҳои, китобҳои мактабҳои миёна он қадар хуб нест. Ман бо ин розӣ нестам, чунки яке аз авторҳои китоби синфи ҳашт, китоби алтернативи синфи ҳашт, китоби алтернативи синфи нӯ ва чӣ тавр дарс додани фанни физика аз ҳамин фанҳо ман мебошам, яке аз авторҳо. Дар он ҷо пайдарпайии мавзӯъҳо ба гап нест, хеле хуб монда шудааст. Ин китоби алтернативӣ ҳам барои мактаби миёна, ҳам мактаби олӣ якҷоя карда навишта шудааст. Он авторҳое, ки ҳамроҳ ҳам буданд, онҳо дар мо омада кор карданд, ман рафт дар мактаби миёна, яъне якҷоя ҳамин китобҳоро мо навишта будем. Камбудӣ дар дигар ҷо ҳаст. Хуб, камбудиро Камбудии соатҳо, нарасидани соатҳо. Бо асал гуфтан ё шакар гуфтан даҳон ширин намешавад, бояд чашидан дар кор. Барои чашидан вақт лозим аст. Агар соатҳои таълимӣ аз фанни, фарз кунем, физика дар мактабҳои миёна хеле камтар, бисёртар мешуд, таҷрибаомӯзӣ, дарсҳои амалӣ, албатта аз худ кардани ин фан осонтар мешуд. Замина ва асоси асосан бисёр ҳамин касбҳо ҳамин фанҳои дақиқ аст. Як соҳаи бояд тиб донистани фанни физика ҳатман зарур аст ва нурҳои рентгени аст ва ташхисоти, фарз кардем, гӯем, дигар соҳа ҳаст, мисол, истифодабарии радиатсия аст. Дар хоҷагии халқ ва дар тиб, масалан, хоб, масалан, ултрасадо бе ҳамин бояд тиб бояд, ҳамин духтур, табобатчӣ гӯем, вай бояд ҳамин чизҳоро кам кам фаҳмиданаш дар кор. Барои фаҳмидан ана ҳамин фанни физика дар кор аст, ки ба мо фаҳмонем ва оянда онро ривоҷ равнақ ёбад ва пешравии ҳамун соҳа гардад. Дар соҳаи техника, дар соҳаи нақлиёт ё дар соҳаи, фарз кардем, мегӯем, энергетика, аз поён то боло, масалан, дар ҳаминҷо ҳузур энергетика ҳузур доранд, ман агар хато кунам, гап занам, яъне аз поён то боло тамом кардан ҳамаш физика аст, ҳамаш математика аст. Бо ман мехостам, ки дар ҳамин мактабҳои олӣ ба ғайр аз фанни, фарз кардем, физика, математика ва дигар назиро бо кам кам астрономия ҳамроҳ мекардам, бо хубтар мешуд, ҷаҳонбинии донишҷӯ хеле васеъ мешуд. Ман ҳамҷа донишҷӯёни мо шитиян, ҳамашон медонанд, ки асоси ин фан, механикаи назариявӣ, математика аст. Бе математика ягон кас ин фанна намефаҳмад, гарчанде ки ин фан худаш бо таҳкурсии муқовимати мавод, назарии механизму мошинҳо, умуман ҳамаи фанҳои техникӣ. Бе ин фан ягон муҳандис муҳандис нест. Надонистани математика боз аз мактаби миёна. Мо ҳозир маҷбур ҳастем, ки ҳам физико, ҳам механико, ба ғайр аз механика бо математика такрор мекунем қисмҳои лозимия. Геометрия аслан намедонанд бачаҳо, тригонометрия намедонанд, синус, косинус чи намедонанд. Такрор мекунем, бо мавзӯи худамо мегузарем, лекин дарсҳомо ҳамагӣ як нимсола, як семестр. Пеш, вақте ки ман мудири кафедра будам, факултети сохтмон се семестр мехонд, се нимсола, дигар факултетҳо минимум ду нимсолагӣ буд. Акун ман медонам, ки ректори мо ҳама вақт дастгирӣ мекунанд, худашон муҳим будани ин фанҳои нағз медонанд, Ҳайдар Одинаевич. Ана ман мехостам, ки Вазорати маориф дастгирӣ кунад, аз ки вобаста бошад, ё ки кафедраи вай мутахассисон вай кунад ва ё соатҳои тақсим мекунанд, ки ақаллан ду нимсола кунанд ин фанҳоя. Баъд надонистани математика аз мактаб. Барои чӣ муаллими мактаби миёна бояд ки ними дарса бача хаб доронад? Ин набудани тарбия дар хона, дар оила. Агар бача нағз тарбия ёфтагӣ бошад дар оила, вай дарса гӯш мекунад ва аҳамият медиҳад. Ҳамин падару модарое ки аҳамият наметиҳанд бачаҳошон, ба бояд ки ҷеғ зада ва ё кати кор баранд. Гарчанде ки ман Пешвои миллат, президента мо қонун баровардагӣ дар бораи тарбияи фарзанд, лекин дар ҳама оилаҳо риоя намекунанд ин чиза. Бале, ташаккури зиёд. Агар хуб оила, мактаб, ҷомеа, ин се ниҳод якҷоя бошанд, гумон мекунам, ки дар ҳам самт муваффақ мешавем. Ташаккури зиёд. Ҳамкории вазоратҳое, ки бевосита, масалан, ба ниёз доранд ба мутахассисоне, ки таълим гирифта ҳастанд дар донишгоҳи техникӣ, умуман, чӣ Вазорати тандурустӣ бошад, чӣ Вазорати технологияи нав, чӣ Вазорати нақлиёт, намедонам, умуман вазоратҳое, ки бастагӣ доранд ба риштаи кори шумо, ҳамкориҳо чӣ гуна аст? Ҳамкорӣ имрӯз бо тамоми ҷабҳаҳое, ки дар онҳо мутахассисони мо, яъне ки зарур ҳастанд, бисёр дар роҳи хуб монда шудааст. Яъне нисбат ба оне ки имрӯз дар фанҳое, ки мо гуфта гузаштем, яъне суханҳое, ки устодон гуфтанд, донишҷӯёни имрӯз гуфтанд, устодони мӯътабар гуфтанд, хело ҷой дорад. Яъне пайдарҳамӣ, чуне ки муаллим гуфтанд, пайдарҳамӣ дар мактабҳои миёна ҷой надорад, маънои онро дорад, ки яъне ки дар мактаби миёна фанҳои математика, фанҳои физика, фанҳои, масалан, нақшакашӣ пайдарҳамиш бояд бошад. Яъне ки, масалан, мактаббача то тайёр шуда ба донишгоҳи техникӣ омадан сарфа равад, ки математика чи аст, физика чи аст. Яъне ки имрӯз мо агар дида гузарем, Донишгоҳи техникии Тоҷикистони асос ва таҳкурсии илмҳои дақиқ аст, масалан, илмҳое ки техникӣ, ки имрӯз ба ҷомеаи мо лозим аст. Яъне ки сатҳи чоруме, ки саноаткунонии Ҷумҳурии Тоҷикистон мо гуфтем, агар мо надониста монем, яъне ки сохтмон бошад ё ки энергетик бошад, яъне энергетика имрӯз яке аз соҳаҳои пешрафтарини Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Тамоми мутахассисоне, ки имрӯз мо аз донишгоҳи мо хатм мекунанд, дар тамоми ҷабҳаҳое, ки имрӯз аст, кор ва фаъолият доранд. Мо бо ин корхонаҳои, масалан, роғун ва дигар, масалан, ҷабҳаҳое, ки имрӯз ҳаст, ҳамкорӣ зич дорем. Яъне гиламандӣ надоред шумо? Ҳозираша мо гиламандӣ дар он дорем, ки, масалан, донишҷӯёни мо барои, масалан, таҷрибаомӯзӣ, барои роҳӣ кардан хело, масалан, маҳдуд аст. Мутахассисоне, ки мо, масалан, меравам, масалан, барои он ки, масалан, бисёр корхонаҳое, ки имрӯз шахсӣ шудаанд. Ва масалан қабули донишҷӯи моро қадар надоранд. Яъне мо бо оиҳо масалан рафта, масалан договор кардан мо дар кор, масалан шартнома бастан мо дар кор, ки донишҷӯи мо масалан сайқали донишашонро баланд кунанд. Дар корхонаҳои давлатӣ чӣ? Дар корхонаҳои давлатӣ ягон монеагарӣ надорем ва хоҳиши онро дорам, ки масалан таҷрибаомӯзое, ки масалан донишҷӯи мо дар донишгоҳ масалан дар тамоми сатҳ мегузаранд, дар як сатҳи баланд қабул карда шаванд, дар сатҳе, ки имрӯз аз тарафи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои муаззами миллат, яъне фанҳои дақиқ, масалан 20-солагии фанҳои дақиқ ва табиатшиносӣ пешниҳод кардааст, мо тарафдори ҳамин ҳастем. Яъне донишҷӯе, ки имрӯз ба Донишгоҳи техникии Тоҷикистон мебиёяд, агар аз ин фанҳо бехабар бошад, дар донишгоҳ масалан бисёр душворӣ мекашад. Яъне дар факултети сохтмон ва меъморӣ яъне 16 озмоишгоҳе ҳаст, ки аз тамоми таҷҳизотҳои имрӯза таҷҳизонда шудааст. Хуб, масъала дар он аст, ки чӣ тавре ки ҳама қайд карданд, ҳам донишҷӯён, ҳам омӯзгорон, яке аз масъалаҳои муҳимтарин омода кардани кадрҳои баландихтисос аст дар ин соҳа. Бе надонистани фанҳои дақиқ, аз ҷумла математика ё физика, дар донишгоҳи мо таҳсил кардан амри маҳол аст, чунки тамоми он соҳаҳое, ки дар факултетҳо, дар кафедрҳо омӯхта мешавад дар донишгоҳ, ба ин фанҳо зич алоқа доранд. Аз тарафи дигар, хуб, чӣ хел ки ҳозир муаллими муҳтарам қайд карданд, дар корхонаҳо, дар он истеҳсолот гӯем, озмоишгоҳҳо хеле каманд. Озмоишгоҳҳо пеш аз ҳама барои ана ҳамон такмили дониш, такмили худи раванди кори худи ҳамон мутахассисон пеш аз ҳама дар кор аст, чунки кормандони варзида ба дигар шогирдонашон бояд нишон диҳанд, ёд диҳанд равиши корро. Аз тарафи дигар, бевосита барои ана ҳамин донишҷӯёне, ки мо ба он ҷо интиқол медиҳем, ҳангоми таҷрибаомӯзӣ онҳо низ бояд ҳамон касбро омӯзанд, яъне дониши назариявии дар донишгоҳ гирифтаашон дар амалият бояд татбиқ кунанд. Ҳамин чиз қариб ки дида намешавад. Ҳастанд баъзе корхонаҳо, баъзе ташкилотҳои саноатӣ, корхонаҳои саноатиро дар назар дорам, озмоишгоҳ доранд, лекин он ба пурра фаъол нестанд. Ба ин чиз бояд диққати асосӣ дода шавад. Инам яке аз равияҳо, яке аз ҳамин роҳҳои баланд бардоштани касбияти мутахассис аст. Ба инҳо низ бояд аҳамият диҳем. Дар шароити Тоҷикистон, ки 93 фоизаш кӯҳистон аст, Тоҷикистон, халқи Тоҷикистон ягона пешрафти худро бо аз худ кардани илмҳои дақиқ таъмин карда метавонад. Ҳозираву ояндаи Тоҷикистон фақат илмҳои дақиқанд. Албатта, илмҳои ҷамъиятӣ, забон, адабиёт, инҳо заруранд, лекин қайд кардан лозим аст, ки ҳамин барномае, ки имрӯз аз тарафи ҳукумат ва президенти кишвар пешниҳод шудааст, ин саривақтӣ аст. Ва як чизи дигарро таъкид карданӣ ҳастам, ки аз худ кардани илмҳои физика, химия, математика барои халқи Тоҷикистон ҳеҷ мушкилоте надорад, фақат шароит муҳайё кардан дар кор, чунки илмҳои физикаву химияву математика барои тоҷикон, тоҷикистониён ирсӣ аст. Ана чӣ тавре ки унҷо дар бораи Розӣ гуфтанд ё Абу Сино гуфтанд, фарзанд гӯем, ана Хайём ҳастанд, инҳо онҳо дар илми ҷаҳонӣ, дар илмҳои дақиқ саҳми худашонро гузоштанд, ки то имрӯз асарҳои онҳо, илмҳои онҳо истифода мешавад. Қариб ки тамоми кормандон, ҳатто роҳбариятҳои Вазорати нақлиёт ва тамоми кормандони Вазорати нақлиёт хатмкунандагони ҳамин Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ҳастанд. Аз ҷумла ман ҳам худам хатмкунандаи ҳамин донишгоҳ ҳастам. Албатта, омӯзиш ва донистани фанҳои дақиқ дар рафти иҷрои корҳои истеҳсолӣ ва амалӣ гардидани татбиқи лоиҳаҳои давлатӣ роли аз ҳама муҳимро мебозад, аз ҷумла дар соҳаи нақлиёт, ки ин татбиқи лоиҳаҳои давлатӣ, ин иҷрои корҳои муҳандисиро ки ташкил мекунад, ин донистани ин забонҳо, донистани ин фанҳои дақиқ албатта зарур мебошад. Роҳҳои автомобилгарди Ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони истиқлолияти давлатӣ бо ташаббуси бевоситаи Пешвои Муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сифатан тағйир ёфтаанд. Дар ин давра зиёда аз 2700 километр роҳҳои автомобилгард, 5 адад нақб, 403 адад пулҳои мошингард сохтмон ва таҷдид гардидаанд, ки 80 фоизи онҳо бо ҷалби сармояи хориҷӣ ва мутахассисони хориҷӣ амалӣ карда шудааст. Аз тарафи Донишгоҳи техникии Тоҷикистон, факултети идора ва сохтмони нақлиётӣ, ҳамасола донишҷӯён барои таҷрибаомӯзӣ ба Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон фиристода мешаванд ва аз тарафи роҳбарияти вазорат онҳо хуб қабул карда мешаванд ва барои дақиқ ва аниқ намудани омӯзиш, рафти иҷрои таҷрибаомӯзии онҳо бисёртар ҷалб карда мешаванд ба лоиҳаҳои давлатӣ, ки айни замон дар тамоми роҳҳои автомобилгарди ҷумҳурӣ қариб ки рафти иҷрои корҳои сохтмонӣ идома дорад, ба он ҷо фиристода мешаванд ва аз рафти иҷрои корҳои сохтмонӣ дидан мекунанд, бо таҷрибаи корҳои сохтмонӣ ва бо техника ва технологияи нави ҳозиразамоне, ки дар роҳҳои автомобилгард сохтмон ва таҷдид рафта истодааст, шиносоӣ пайдо мекунанд. Дигар масъалае, ки имрӯз мушкилот ба миён меорад, ин омӯзгорони дарсбаранда дар соҳаи фанҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ мебошад. Барои ба толибилм ё ин ки хонанда ё донишҷӯ донишро ба он пешниҳод кардан, бояд ки тарзи омӯзгор, методикаи таълимро ба роҳ монад, ки ҳамон дониш ба ҳамон хонанда фаҳмо бошад ва ба он мушкилӣ накашад. Дар рафти ҳалли мисолу масъалаҳо ё ин ки омӯзиши фанҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ бояд ки он ҳавасманд шавад, ҳамон толибилм, хонанда. Мақсади асосии ҳар яки мову шумо ин беҳдошти рушди иқтисоди кишвар, ҷомеаи Тоҷикистон ва бо ин назардошт расидан ба зиндагии шоиставу мукаммал аст. Ва чӣ хеле ки гуфтем, Донишгоҳи техникии Тоҷикистон рисолати бузургеро адо намуда истодааст, ки омодасозии кадрҳои муҳандисии самтҳои гуногун ва эҷод намудани роҳҳои пешрафти иқтисоди кишвар маҳз аз ҳамин муҳандисон вобастагии ногусастанӣ дорад ва зинаи омодасозии кадрҳои баландихтисосро дар пайвастагӣ бо муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мо роҳандозиашро васеъ бояд ба роҳ монем ва он имтиёзҳои ҳукумати кишвар, ки дар ин самт хело ва хело дар солҳои охир назаррас ҳастанд, васеъ истифода барем ва нақшаи мукаммали омӯзиши фанҳои қайдшударо дар 20 соли пешомад дар ҳамбастагӣ бо, яъне, нафарони масъули ин соҳаҳо роҳандозӣ намоем, онро амалишавиашро қатъӣ риоя ва назорат кунем, чунки бистсолаи эълон гардидани омӯзиши ин фанҳо ҳамчун ба мо бори дигар имконият медиҳад, ки кишвар аз кишвари аграрию саноатӣ ба саноативу аграрӣ роҳ гирад ва дар ин замина ҳаёти фарҳангӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва дигар муваффақиятҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон мушоҳида мешавад ва Тоҷикистон ба қуллаҳои баландтарини илму техника хоҳад расид. Дӯстони гиромӣ қадр, мо ба анҷоми барнома расидем. Ин буд мавзӯе, ки дар барнома матраҳ гардид. Бо сари ин масъала хоҳем баргашт. Барои шумо тансиҳатӣ, хонаи обод, рӯзгори хуш ва зиндагии пур аз муҳаббатро орзу мекунем. То наздиктарин дидор, хайр.